این ролик бо ёрии Adin XB сохта шуд. Дар вақти регистрация дар ҷои промокод Саидов нависед 5000 рубл ба шумо бонус медиҳад. барои ин бонусро гирифтан пурра регистрацияро гузарен, дашотон пил партоен. автоматики бонус ба шумо мегузарад. силкаш дар описиони видео. ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, моҳи шарифи рамазонро ба ҳаматон муборак мегӯям. бародарони азиз, хуш омадед ба канали душанбе шоу. ман ҳастам бо шумо бобоҷон Саидов. мошинои фурӯшии худтонро дар номерои дар рӯи экрани WhatsApp ё Viber равон кунед. курси имрӯза бародаро 1000 рубли русӣ 145 сомони тоҷикӣ мебошад. дар видеои имрӯза 13 мошини фурӯшии беҳтарин мошинои бародаро ногзаронда то охирша тамошо кунед. дастгири моро фаромӯш накунед. дар видео лайк монед ва дар комментария фикрҳои худтона нависед кадом мошино лозим аст. касоне ки хоҳиши гузаштани сарҳади қазоқистонро доранд, марҳамат аз ширкати акаи исматулло истифода баред. мошинҳошон мошинои замонавӣ бо комфорти баланд, дар роҳ шумо хаста намешавед. кондитсионерҳошон 100% кор мекунад. боз акаи исматулло метавонад ба задани шуморо проверка кунад ва боз регистратсияҳои шуморо продалит ҳам мекунад. номерашон дар рӯи экран ва дар описиони видео. марҳамат, занг занед, ба шумо роҳи сафед хоҳонам бародарон. якум мошини фурӯшӣ Opel Astra-G дар кузови хечибек. соли бароришаш 2000, объем мотор 1.616, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензини холи, 1 сола ҳуҷҷат дорад. электропакетай мошин навай кам гаштагай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 32000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 220600 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад бародаро. ҳамин дастрочнай сум дар корш будай мошинша фурӯхтанӣ. ина марҳамат, харидор бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. бародаро, дастгири моро фаромӯш накунед. сарпарасти видеороликҳои мо 1xbet мебошад. силкаш дар описиони видео. я шумо бидроед яшата шапакш кунед тамом. дуюм мошини фурӯшӣ Opel Sotka. соли бароришаш 1999, объем мотор 1.8, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин газ, 1 сола ҳуҷҷат дорад. 4 моҳа танировка дорад. аккумулятори навзадагиай, кондитсионер 100% кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 32500 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 224000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. сеюм мошини фурӯшӣ Mercedes Sechka Простой. соли бароришаш 1994, объем мотор 1.8, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин газ, ҳуҷҷатош 6 моҳи дигар муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Хуросон. нархш бошад 30000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 26800 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. чорум мошини фурӯшӣ Opel Astra-G Caravan. соли бароришаш 2002, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин газ, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархш бошад 47000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 324000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо.
марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. панҷум мошини фурӯшӣ Toyota Corolla 1 соли бароришаш 2002, авиомотор 1.3, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензини холӣ. ҳуҷҷаташ тамом шудагия. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолуддини Балхӣ. Нархш бошад 40500 сомони тоҷикӣ мебошад. Бо рубли ҳозира гардонем 279000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. Телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. шашум мошини фурӯшӣ Opel Sotka соли бароришаш 1999, авиомотор 1.616, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензини холӣ. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. Мошин ягон камбудӣ надорад. Дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 27000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 186000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. Телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. ҳафтум мошини фурӯшӣ Toyota Corolla 2 соли бароришаш 2008, авиомотор 1.8, коробка автомат, сӯзишвориш бензини холӣ. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. кондитсионериш 100% кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 71000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 489600 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. Телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ Opel Hatchback соли бароришаш 1998, авиомотор 1.6, коробка передачаш автомат, сӯзишвориш бензин газ. яксола ҳуҷҷат дорад. дари пеш электропакетай, кондитсионер 100% кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 30000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 26800 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. нӯҳум мошини фурӯшӣ Opel Sedan соли бароришаш 1995, авиомотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин газ. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин ягон айб надорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 23000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 158600 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. даҳум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2107
соли бароришаш 2001, объёматор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензини холияй. ҳуҷҷаташ ҳамаш 100% мошин молодёжнӣ кардагай. ягон камбудӣ надорад, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 12000 сомони тоҷикӣ мебошад. Бо рубли ҳозира гардонем 82700 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. ёздаҳум мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla D. соли бароришаш 2010, объёматор 1.8, коробка передачаш автомат, сӯзишвориш бензини холияй. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин навай вагон фуровардагӣ, пробегиш 14200 километрай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 85000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 586000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. дувоздаҳум мошини фурӯшӣ. молодёжный мошин. ВАЗ 21014, соли бароришаш 2011, объёматор 1.7, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензини холияй. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. тонировкаш будчидагиай. мошин навай кам гаштагиай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 30000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 26800 рубли русӣ мешавад. алиш мешавад ба ягон мерседес объёмни болои суммет мега соҳиби мошин. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. сенздаҳум мошини фурӯшӣ. Hyundai Sonata, соли бароришаш 2008, объёматор DV4, коробка передачаш автомат, сӯзишвориш бензини холияй. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин ягон камбудӣ надорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 68000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 469000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. хайр, аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мову шумо бошад бародарон. то видеои оянда. хонободу сарбаланд бошед.